Assalomu alaykum. Masalan, ajdami боби сем китоби прасол фаълка дисем. Гуфта шуда се давра дорем. С1, S2, S3 попарно касатсия мекунанд. яъне ки ба ҳамдигар попарно мерасанд. масалан агар S1, S2-ро бигӯем ки нуқтаи касанияшон I, агар мегӯем нуқтаи касания нуқтаи A ба нуқтаи касанияи давраи C2, C3-ро масалан агар иҷаро бигирем, хат гузаронем, дар нуқтаи B1 бизанам. аз нуқтаи A ба C-ро масалан инҷо C гирем. C нуқтаи расандаи давраи S2 ва S3 мебошад. дар C2 мезанам. исбот кардан дар кор ки B1 S2 чӣ мешавад? ба марказ мегзарад. охирои диаметри давраи S3 мебошад. чӣ кор мекунем дӯстони азиз? масъалаи пешинаро ба ёд меорем. мо доштем ду давра ба ҳамдигар ай берун касатсия мекарданд. агар ки ай нуқтаи касания дилхуh хат бигзаронем, марказҳоро агар пайваст кунем до охираи ин хатҳо ва ин хатҳо параллел мешаванд. ин масъалаи 3.17. акнун дӯстони азиз, ин мо нуқтаи хати расандаро гирифтаем, хат гузарондем. мақсад агар аз маркази O1 ба A-ро пайваст кунам, ин параллел мешавад ай O3 ба B1. яъне ки ин кунҷо баробар мешаванд. акнун дар дигари хат бинем. хати ACCD. агар ки ай O ба A-ро пайваст кунам ва ай O3 ба S2-ро пайваст кунам, тогда O3 S2A бета бошад. значит O2A C бошад баробари бета мешавад. барои поём. ҳанаку дӯстони азиз, мо медонем ки O1 A O2 дар як хат мехобанд, барое ки касатсия мекунанд ай берун. давраҳо расанда, агар давраи расанда бошад, марказашонро пайваст кунем, ба нуқтаи расанда мегзаранд. акнун барои ҳамин хати B1 O3 ва C2-ро бояд ки дар як хат бихобанд. барои ҳамин B1 C2 чӣ мешавад? диаметр. ё ин ки бо дигар гап метавонем ин хел исбот кунем. масалан ман мегзаронам, инро аз маркази давра мегзарам ва обши касания бигзаронам, аз марказ мегзарам. ай угли ин угл агар ягон гамма гирем, ин углам гамма, ай угл ягон тета гирем, ин углам тета. барои ҳамин радиус мешавад. саломат бошед дӯстони азиз.